ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Диҷей. Айни замон дар ноҳияи Сино қарор дорем. Раҳи нав наздики политехникум. Аз ин тараф политехникум, аз ин тараф роҳ ба сӯи Балх, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Гипазе. Бинои фурӯши имрӯза замон ҳам фурӯш мебошад, ҳам ба иҷора спорда мешавад. Дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи Маҳмадшо. Аз Калцибой то биноя тақрибан 150 метр ва аз политехникум то биноя тақрибан 2.5 километр. Сурбат гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф омадем дӯстони азиз. Дар ин тараф бошад маркази маҳалла, дар он ҷо беморхона ҳаст, мактаб аст, минтақаи серодам мебошад дӯстони азиз, масҷидам ҳаст ва худи бинои ки ба фурӯш гузошта шудааст дӯстони азиз. хубии ин бино дар он мебошад ки назди раҳи мошингарда қарор аст дӯстони азиз, наздикии Калцивой ва раҳи нав 2.5 километр то политехникум мебошад. Тамошобинони гиромӣ, худи бинои истиқоматӣ 3 ошхона дорад. Баъд аз он боз такхонаам дорад дӯстони азиз. Такхона якум ошхонаш мағоза мебошад, дуюм ошхона ва баъд аз он боз сеюм ошхона ҳаст дӯстони азиз. ин бино ҳам фурӯхта мешавад ва ҳам ба иҷораам спорда мешавад дӯстони азиз. дар умум ба иҷора спорда мешавад, алоҳида такхонаям, мағозаам алоҳида ба иҷора спорда мешавад дӯстони азиз. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти ҳамаи бино ҳамаи нархҳоро эълон мекунем. ҳам фурӯшӣ ва ҳам иваз ва ҳам ба иҷора спорда мешавад. ҳамашро ба пуррагӣ ҳозир мефаҳмонем. аввал дӯстони азиз шурӯъ мекунем аз такхона, мағоза, дуюм, баъд аз он сеюм ошхона. ин дӯстони азиз такхонаи бино мебошад. худи бино 10 ба 11 аст. томи ҳамин ҳавли ҳамин бино 10 ба 11 мебошад, яъне 110 метри квадратӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил мебошад. маҳаллаи Маҳмадшо, минтақаи серодам аст дӯстони азиз. агар шумо ин такхонаро хоҳиш дорем ки ба иҷора гирем, иҷораи ин такхона дар як моҳ $100 мебошад дӯстони азиз. дар рӯи экран ҳамаи нархҳо баромадагӣ. ин иҷораи як моҳаш мебошад дӯстони азиз. такхона, мағоза ва тамоми бино танҳо дар ҳамон ҳолат ба иҷора спурда мешаванд вақте ки шумо ба муҳлати дароз ба иҷора гирем дӯстони азиз. ба муҳлати дароз ба иҷора спурда мешаванд. ин $100 аст. ин бошад мағоза дӯстони гиромӣ, тақрибан 70-80 метри квадратӣ мебошад. мағозаям ба иҷора спурда мешавад ба муҳлати дароз бо маблағи $2140 сомонӣ, $200. боз хотиррасо мекунем танҳо дар ҳолате ки шумо ба муҳлати дароз ба иҷора мегирем, лекин фикр мекунем варианти беҳтарин аст, чунки масоаташам хуб аст, назди раҳи мошингарда ҷойгир мебошад дӯстони азиз ва минтақаи бениҳоят серодам, минтақаи обочихеле ки мебинед, ҳама раҳҳо то охира ҳамаш асфальт кардагӣ минтақаи серодам аст, минтақаи калон. барои ҳамин бо мизоҷон, бо муштариён мушкилӣ намешавад дӯстони азиз. фикр мекунем варианти беҳтарин. такхоная ва якум ошхоная сабт кардем дӯстони азиз. акнун мебурем ба дуюму сеюм ошхона. ин бошад дуюм ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо ман ҳамин гуна плашадкаи калон аст. метавонед дӯстони азиз дар ин ҷо як ошхонаи калон кунед ва ҳамчун ҷои мешитагӣ меҳмонотонро дар ҳамин ҷо қабул кунед, ё ин ки метавонед баръакс аз байн маҳкам карда 2 ҳуҷра кунед дӯстони азиз. дар ин ҷо боз ҳоҷатхонаву ҳаммом аст ва дар ин ҷо ҳам боз ҷои холӣ ҳаст. дар таги зинапояам ҷои холӣ ҳаст, метавонед кладовка кунед. марҳамат дӯстони азиз. биноя бо сифати баланд бардоштагианд, барои худашон кардагианд дӯстони азиз, на барои фурӯш, лекин ҳозир маблағ лозим аст. барои ҳамин мефурӯшанд ва ба иҷора меспоранд. чихеле ки мебинед ҳамаш бо ғишти пухта аст бардоштагӣ. дар ин ҷо ҳамон
ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. сабти дуюм ошона ба анҷом расид. Мебурем ба сеюм ошона. ин ҷо сеюм ошона дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед се ҳуҷра ҳаст. якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳар се ҳуҷра таъмир доранд дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. ва дар ин ҷо сеюм ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, фикр мекунем бениҳоят варианти хуб аст назди раҳи калон. дар ҳолате ки шумо ин хонаро харидорӣ менамоед, ҳам соҳиби хонаи истиқоматӣ мешавед ва ҳам соҳиби дута тиҷорати хуб, чунки ҳам дар якум ошона ва ҳам дар такхона метавонед тиҷорати худро оғоз кунед. мағоза ва такхоная дӯстони азиз, метавонед худатон тиҷораташро пеш баред, худатон тиҷорати худро оғоз кунед, ё ин ки дӯстони азиз метавонед ба иҷора супоред ва ҳар моҳ маблағи хуб ба даст оред дӯстони азиз. дили хоҳ тиҷорате ки ба шумо махсул аст метавонед дар ин ҷо кунед. чӣ мағоза, дорухона, ягон намуд маркази тиб, стоматология, сартарошхона ё ин ки дигар дил хоҳ намуд тиҷорате ки ба шумо махсул аст метавонед дар ин ҷо кунед. ҳатто дӯстони азиз, варианте ҳаст ки на танҳо такхонаву якум ошона, балки тамоми биноя ба бинои тиҷоратӣ табдил диҳед дӯстони азиз ва дуюму сеюм ошонаам таъмир карда ба иҷора супоред ё ин ки ягон тиҷорати калон кунед дӯстони азиз, ягон намуд маркази савдои калон. варианти хуб аст, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳем. акнун оиди нарх. нархи ҳамаи бино дӯстони азиз $150,000 мебошад. дар рӯи экран ҳамаи маълумотҳо, нарх, рақамҳои соҳиби хона, рақамҳои Россия фақат WhatsApp-шон кор мекунанд дӯстони азиз. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. нархи иҷораи мағоза $200, такхона $100 ва нархи иҷораи ҳамин бино $500 мебошад дӯстони азиз, зиёда аз 5000 сомонӣ. хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рублро мо танҳо барои фаҳмидани шумо меонем дӯстони азиз. ҳамаи хариду фурӯш тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо бо қурби давлатӣ бо сомонӣ гузаронида мешавад дӯстони азиз. марҳамат. фикр мекунем бениҳоят варианти хуб аст. ба иҷора танҳо ба муҳлати дароз супорида мешавад. барои ҳамин марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.